давоми як чанд соли охир анҷоми корҳои созандагӣ ва бунёди ҳазорҳо иншооти гуногун таъинот дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар самти ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву истеҳсолӣ, хизматрасонӣ ва дар маҷмӯъ баҳри беҳдошти сатҳи рӯзгори сокинон мусоидат карда истодааст. тибқи иттилои масъулин танҳо дар соли 2024 дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 1663 адад биную иншооти мухталифи хоҷагии халқ, бунёд ва мавриди истифодаи умум қарор дода шудааст. дар раванди босуботи корҳои ободониву созандагӣ дар баробари бинову иншооти маъмурӣ, истеҳсолӣ, маишӣ ва савдову хизматрасонӣ, ҳамчунин дар самти чароғонкунӣ ва фароҳам гардонидани шароити муносиби истироҳату фароғати сокинону меҳмонон ва бунёду азнавсозии марказҳои фарҳангӣ фароғатӣ низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шудааст. сокинони ободгару ватандӯсти вилояти Хатлон дар фазои осоиштаи ватани азиз аҳлона пайи кору фаъолият буда, баҳри боз ҳам беҳтар ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонидани шароити рӯзгор ва тақвияти ободониву созандагиҳо дар ҳама самту соҳаҳо талош менамоянд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бунёд, сохтмон, таъмиру азнавсозии 6260 адад биноу иншоотҳои мухталифи соҳаҳои хоҷагии халқ ба нақша гирифта шудааст. дар раванди иҷрои нақшаҳои иншоотҳои ҷашнӣ саҳми соҳибкорон бениҳоят зиёд мебошад. бо истифода аз тамоми захираву имкониятҳо дар вилоят дар соҳаи маориф то ин давра 411 адад бинову иншоотҳо мавриди истифода қарор дода шудааст. бо истифода аз тамоми захираву имкониятҳо тасмим гирифтем ки то охири ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи бинои иншоотҳое ки ба нақша гирифта шудаанд бо сифат ба истифода диҳем. ҷиҳати сазовору арзанда истиқбол гирифтани ҷашни бошукӯҳи миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи шаҳри Туз бунёди 359 иншооти таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 201 адади он мавриди баҳрабардории умум қарор дода шудааст. ба муносибати дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақшачорабинии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Туз 359 адад биноу иншооти гуногун ба нақша гирифта шуда, тибқи он имрӯз дар ҳудуди ноҳия корҳои сохтмонӣ дар иншоотҳои мазкур идома доранд. аз 359 адад биноу иншоот то ба имрӯз 201 адади он мавриди истифода қарор дода шуда ки 56% нақшачорабиниро дар бар мегирад. дар нақшачорабинӣ ҳама гуна биноу иншоотҳо дар соҳаи маориф, соҳаи тандурустӣ, роҳ, таъмир, оби нӯшокӣ, марказҳои хизматрасонӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, ҳама намуди биноу иншоотҳои ба соҳаи хоҷагии қишлоқ равона шуда ба нақша гирифта шудааст. тадбирҳои созандагӣ бо мақсади фароҳамгардонии шароити созгор баҳри сокинон роҳандозӣ гашта, сол аз сол инфрасохтори зарурӣ муҳайё гардида истодааст. дар ноҳияи шаҳри Туз ин раванд бо вусъати баланд идома ёфта, корҳои сохтмонии айни замон дар беш аз 40 иншоот рафта истодааст ки аксари он аз ҷониби сохтмончиёни маҳаллӣ анҷом дода мешавад. бо мақсади фароҳамсозии шароити созгор баҳри сокинон имрӯз раванди корҳои созандагӣ дар ноҳияи шаҳри Туз вусъат меёбад. тавре мушоҳида шуд дар ҳама бахшҳо чунин иншоотҳои замонавӣ рӯз то рӯз хомад афрохта, дар зебогии марказ ва деҳоти ноҳия ҳусни дигар мебахшад. дар ҷамоати деҳоти обшорон бо саҳми соҳибкори ватанӣ бинои хобгоҳи коллеҷи ғайридавлатии тиббии иҷтимоӣ дар ноҳияи шаҳри Туз бунёд гардида истодааст. бинои мазкур 50 шона буда, дар он 51 ҳуҷраи хоб бунёд мегардад. дар таҳхонаи хобгоҳ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасони хоҷагидорӣ бунёд меёбад ки бо ба истифода додани он 221 нафар донишҷӯ бо шароити хуби буду бош таъмин карда мешаванд. дар заминаи татбиқи дастуру супоришҳои президенти мамлакат ки дар паёми имсола таъкид шуд, бунёди ҳарчи бештари муассисаҳои нави таълимӣ ва кӯдакистонҳо дар ноҳия ин тадбир мавриди таваҷҷӯҳи хоса қарор дода шуда, дар ин самт корҳо бо маром идома дорад. дар ҳудуди ҷамоат қариб 5 та мактаби 300 нафара мактаб сохта спориданд мардум. ҳама сарҷам шуда ободони деҳара баланд бардошта истадем. инҷа ба якта садик сохтона вада карда истадем, боғчаи баъд якта
بالنیسه زمانوی ساختن به وعده می‌دهید. در جماعت دهاتی تاجداران ناحیه شهری توس با مبلغ‌گذاری دیرکسیه انشاءات حکومتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مؤسسه نوی تعلیمی عبارت از 3 آشیانه بنیاد یافته ایستاده است که برای 640 جای نشست خوانندگان نگرانیده شده است. امروزها صاحبکاران ناحیه بهر سهمگذاری در کارهای آبادانی بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی بنیاد مرکزهای خدمترسانی و معیشی را به راه مانده در زیبا گردیدن سیمای شهرک و دهات اینچنین بهر مهیا گردانیدن جایهای نویکاری تلاش نموده ایستادند. مقامات اجرایی حکومت دولتی و تشکیلات و وزارت‌های جمهوری سهمی مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت قدم و اینچنین صاحبکاران با نفوذ ناحیه در آبادی ناحیه سهمی خود را گذاشته ایستادند. مقصد از آبادانی پیشرفت ناحیه و در سطح بلند جشن گرفتن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان میباشد. همزمان با مقصد تامین نمودن ساکنان با منزل زیست ساختمان خانه‌های بلند آشیانه استقامتی در مرکز ناحیه ادامه داشته با بنیاد آن سیمای معماری ناحیه نیز زیبا و دیدنی خواهد گشت. روند سازندگی‌ها با مرام ادامه داشته مسئولین نیت دارند در همبستگی با ساکنان و جلب صاحبکاران وطندوست انشاءات باقی مانده جشنی را تا مهلت پیش بینی گردیده ساخته به استفاده دهند.